ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардрош хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Моҳи шарифи Рамазон бардро муборак я бор дига омади идам табриктон мегӯм дӯстони азиз. Дар ин авор чи ҳастай гӯш кинен. Ду тамошинай яташ хундай саната диемгиш дайво матиз дар Россия бардро ами дайво матизеш дар Россия вдай. Хонаҳои замини аз шаҳр ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр рӯй кардагиам бардро хай арзон шам ҳастай қиматшам видеора то охиша тамошо кинен. Ва бардро ҳама ёра гап мезанем квартираҳои арзон ҳам ҳастай шаҳри Душанбе, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Турсунзода. Бардрои азиз ин видео зури бад омадагия. Фақат видеора то охиша тамошо кинен, ҳама нархи навора мефаҳмен. Касе ки бардро сум дора боварӣ дорам ки ай ҳамин видео ягон мошина ё хона ё ягон чи дига мехаренда. Хулоса беҳтарин омадагиай. Аз куҷо хона замин квартира дар кори дар комментария бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона ҳай мошина квартира чизе ки барои фурӯш дорен, метавонед ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кинен. Мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем ки шумода результат бита. Бардрои азиз агар настрено боше адона лайкира бичхен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кинен. Рафтем ака. Assalamu alaikum barodar, apal faruz mu dar shahri Buxtar mebishim dar telefon muzur. Nis kamakak telefoni maduri navay, kame amekne. Ama yad nalay duşma bishkim bachak dar panoy khuda boshin. O'zim dar telefon muzuri shahri Buxtar emina. Telefon muzuri kuchay bavur megam. Ina tamosho kin. дӯстони азиз, каналиам бародара дар якум комментария закрепид мекунам. Касе бардро хоҳишмандем бидроен видеоям яккара тамошо кинен. Видеои зур доране ки нархи навои телефонам мефаҳмона шумода. Телефон оригинал китайския мефаҳмонатон ки мисол ягон рӯз перепутат накунен да. Телефони китайския оригинал фарқ кинен. Бидроен каналишда бовар кинен зурай. Телефонои нав дора, телефонои рабочӣ дора. И бародар дар шаҳри Бохтар савдо мекуна. Қурғонтепа касе намедона. Бидроен видеоша тамошо кинен. Дар якум комментария каналша закрепид кардагиам. дӯстони азизам, ака навора сар мекунем, бо диққат хишвакак мара гӯш кинен. Яким элон да бардро хундай санатай соли баромадиш 2010 сӯзишвориш газ объем моториш 2 литр коробка автоматай. Мошин бардро дар ҳолати хуб қарор дора, салониш кожай, балон, хадавои моториш зурай мега. Қарор дора бардро дар шаҳри Душанбе, нархша 100 000 сомон мега. Касе харидор бошен савдо мешава. Ё агар дуконата квартира дар шаҳри Душанбе боша, болоиш сум метон бардро мега. 100 000 сомон ҳамфурӯши амалишӣ 591 000 рубл мешида. Бардрои азиз, агар ягон татон квартира дошта бошен дар шаҳри Душанбе дуконата, нем бародар ҳамин бошина мета болои сум метатона. номери телефонаш аз имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, камтарак видео шароӣ кардагия барои мову шуморо бибинем. бардро касе ки мисол харидор бошен, занг бизанен, хундаи саната соли баромадиш 2010 бихарен. мошин бардро қагаштаги несай, састаяниш дастурат маълумай хидам уже дидам фаҳмидам барои ки явақт мошин бизнесам бидам да. бардрои азиз, мошин хубайне ки бовар ки асп айда асп мегири, бовар ки ами ҳай мекунӣ мегарди то ами Россия равита. вақте ки Россия рафти бо мефурӯши пули хидаш залал намебини ҳеҷ вақт. номери телефонаш аст, бардро зангш бизанем. дӯстони азиз, монда набошед, адона лайкира ётон набурен. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кинен. бардрои ғариб, бардрои ки дар Саратовен, ина мошини арзон айдастантен. срочна мошини фурӯшӣ бардро дайво матиз соли баромадиш 2007 сӯзишвориш бензин, объем моториш 0.8 литр, коробка автоматай. бардро сои мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мошине десем бардро дар Россияи ана шаҳри Саратов дабдай, город Саратов. нарша бардро ва хоҳарои азиз 37 000 сомон мега. 37 000 сомон нархи зурай. бовар ки касе бардро дар Россияен, ина бигирен мошини мисол дайво матиз соли 2007 ҳайкнен бигарден бешухӣ дарми ҷони ҷавонтон. 37 000 сомон мега. бардро ба рӯси ҳисобкитобиш кардем 230 000 рубл мешида. бовар ки нархи зурае. пул мешид ҳози хидам мехаридам, не ки афсус дар Тоҷикистонам да. ина бардро камтар видео шароӣ кардагия. номери телефонаш WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардрои азизам, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. касе ки аз ноҳияи рӯдакиам бардрои нами хонара бо диққат гӯш кинен. нархшам зурай, ҷоям ҷои фасон дай. хушу гӯш кинен. хонаи фурӯшӣ бардро қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки пештара Ленский район, ҷамоати Лаҳур, кӯчаи Дӯстӣ, қариби Мошинбозор дабда. бардрои ҳамин хона
8 сотиқ заминда 4 дар хона қати калдорш кардагӣ, ҳамом, кухни дуру нушдаи. Ремонтш бардро миёна будай, ову свет ҳаст, ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам, дарвозаи баланди хушу часпондагӣ, қариби хонада ана саддик, мактаб, детски балниса, масҷидам наздик будай бардро. Нархша 360,000 сомон мега. 360,000 сомон. Бовар ки нархи зур айнаки. Уруси қати бардро ҳисоб китобуш кардем 2 миллион 146,000 рубл мешава. Номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирен. Ноҳияи Рудаки, ҷамоати Лаҳур, кӯчаи Дӯстӣ, қариби Мошинбозор да бардрои азиз. Як бор дига бо такрортон кардам. Номерош ҳаст, номерои Россияш, номерои Тоҷикистонаш, номерои Россияш да имо WhatsApp дора. Занг зада маълумоти бештара бигирен. бисёри вақт видео мекунем ва бардро менависанд ки аз шаҳри Душанбе квартираҳои арзон бубонед. Бардрои на квартира фчи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, анабари донишгоҳи тиҷоратӣ навистагиай. Дом бардрои домет десен, оли тайёр нестай, 16 этажа бояд шава, сохтмонаш нав дар 2 этаж рафтесай. Духонага дар 12 этаж мешава. 82 азда 5 квадратаи бардро, ову свеча мегзаронанд метиянтон, ҳуҷҷатоша 100% карда метиян. Ҳамаш қоидавида. Нарша бардро ва хӯарои азиз 340,000 сомон мега. Дома хушругиша нигоҳ кохӣ? бовар ки 100% меарзада. 340,000 сомон бардро мега, ана $27,000 мешида, 2 миллион 98,000 рубл. Номерои телефонаш ҳаст, номерош имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба 5 миллиони имрӯза бо як квартираи арзони дига. Бардрои азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 61 микрорайон да будай. Чорхонага дар 5 этаж қарор дорад, 84 квадратни метр, бардро дом 5 этажа будай. Ремонти хона миёнаи ову свет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, атаплени, термос, кондитсионер, мошинаи ҷомашӯӣ, ҳама чизош бардро ҳастай. наздики хонада мактаб, садик, масҷид будай. точкаи зур дада, ҳами 61 микрорайон да. нарша бардро ва хӯарои азиз 590,000 сомон мега. чоркомната, чорхонага 590,000 сомон. бовар ки нархи зур айнаки. $47,000 мешида, 3 миллион 600,000 рубл. номерои телефонаш ҳаст, номерои Тоҷикистон, номерои Россияш да имо WhatsApp дора. занг зада бардро хонаи арзона бихарем. дӯстони азизам, монда набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. мегзарем ба хонаи навбатӣ. дӯстони азиз, хона десен заминаи қарор дорад дар вилояти Хатлон, ноҳияи Вахш, ҷамоати бисолагӣ, деҳаи Давлаталӣ Зардов. 20 сотиқ заминда бардро 3 дар хона кардагӣ. хонара десен чихеле ки ремонти фасон кардагианда, маҳнат кардагиан, қанд абзаака. о светаш ҳастай, ҳуҷҷат 100%, 70 дона дарахти бодом дора. гирди хона маҳкам, дарвозаи хушу часпондагӣ, беруни хонада ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. қариби хонада бардро мактаб, ана баниса, магазин, масҷидам ҳастай. нарша бардро 250,000 сомон мега. 250,000 сомон. касе харидор бошен, савдо мешава. 20 сотиқ замин 3 дар хона, бовар ки нархи зур айнаки. 250,000 сомон. хулосаи гап 1 миллион 497,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардрои ҷон, мегзарем ба 7 миллиони имрӯза бо як хонаи арзони дига. бардрои азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, номи пешнаш Қамсангира, касе намедона. деҳаи Фатҳобод, айраён бардрои 8 километр дуртар будай. 12 сотиқ заминда 2 дархонаи тайёр кардагӣ, ҳами 2 дархонааш ремонт дора, мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. бо 6 дархонаи дига нопораам дора. о светаш ҳастай, чойи 52 тона дора, бардро ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхонарам доштай. траншаи лимонт ҳам ҳастай, бардро дарахтош 5 солаҳай мега. нарша бардро ва хӯарои азиз 145,000 сомон мега. касе харидор бошен, савдо мешава. 868,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастай, занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Ҷайҳун бихарен.
бардрои азиз монда набошен, мегзарем ба 8 миллиони имрӯза. 8 миллиони имрӯза бардро ана квартираҳои арзон дагзаштем. Касе тамошо кардеса бошен, бардро ядона лайкира бижғен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар вилояти Сух, шаҳри Хуҷанд. Як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 30 квадратни метрай. Думои пешина бардро хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки як комнатаи фурӯшӣ срочни мефурӯшем, ҳама шароитош ҳастай. нархша 170,000 сомон мега. 170,000 сомон бардро ана касе харидор бошен арзон мешава. 1 миллион рубл мештай. номрош бардро тоҷикистонай, касе харидор бошен занг бизанен. бисёр вақт видео мекунем ва бардро менависанд ки аз шаҳри Душанбе квартираҳои арзон бисёртар монен. бардро ин як квартира арзонтар шумо да ёфтам. бо диққат гӯш кунен, касе ки бардро сум дорен бихаренеш. квартира афши бадро чхелефтун қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 44 квадратни метрай. дом бардро навастройка буда, хонара нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира бардро бисёр маълумот додагӣ нест, даже навистагӣ нест ки дар киҷои Душанбе, фақат навистагие ки як комната. хай бардрои азиз, касе харидор боша, ин номерои телефонаш ҳастай, бо занг мезанен мепурсен. нархша бардро 180,000 сомон мега. 1,70,000 рубл мештай. харидоро яъни бардро зангш бизанен. дӯстони азиз, мегзарем ба 10 миллиони имрӯза бо як квартираи арзони дига. бардрои азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешнаш Регаре, касе намедона. як хонага дар 6 этаж қарор дорад, 53 квадратни метр дар 4 микрорайонш будай. дом бардро навастройка, неки хонара нав ремонт кардагӣ бидианд. соҳиби квартира мегӯяд ки срочна як комнатаи фурӯшӣ нав ремонтчӣ кардагием. квартира дар 6 этаж қарор дорад, дом лифт дорад, документош 100%. нархша бардро ва хӯрои азиз 175,000 сомон мега. касе харидор бошен таргават мекна. 1,43,000 рубл мешидай. квартираи зурда бишқи нав ремонт кардагӣ бидианд, доми фасон, дом лифт доштай. харидоро яъни занг бизанед. дӯстони азиз, яди комментария фасона мехонем, баъд далчи хайрихиш мекунем. ин нависае ки анаи бародар нависае ки акай ма чӣ ҳол дорӣ дар моҳи шарифи рамазон, овозот хаста набоша ака. баъд гилбаз гуфтае, гил дар даруни тағора айна собун да гап нест. ана ака бардро акай Сафаралӣ навистае ки гилат гили ана санҷид хона мошин арзон шид мега. ина бардро шумо бисёр тамошо мекунед, бардро ҳами хонаву мошина интилисават мекунед. ку бинависен комментария да арзон шидай хона мошин ё қимат шидай. ҳамиша бинависен бардрои азиз. хай бардора ҷони, бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки хона рӯй кардан мада арзонтар реклама кардем. бардрои азиз, агар имконият боша лайкора бишқен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен, агар битонен ҳами видеора имо WhatsApp чи сайт дорем падилитсия кунен. ва бардро касе ки то охири видеора тамошо кард, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима чахчах када тамошо карден. дӯстони азиз, агар битонен ҳами видеои моро ба VPN тамошо кунен. яке имрӯз бига YouTube маҳкам кардан, мисол шумо метавонед ки ба VPN видеои моро ба ҳазур тамошо кунед. ҳозир ма видеоша мемонам. хай бардрои азиз, пешаки хайрихиш мекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар киҷое бошед, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед. видеои VPN тамошо кунем бардрои азиз.